салом алейкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. дӯстони азиз, чене ки дидестем видеои тоза хабарҳои аниқ дақиқро шумо метавонед танҳо аз канали мо тамошо кунед. ба ҳамин хотир мехоҳем ки канала пеш барем. аз шумо чӣ меравад? як лайк, як подписатсия ва фикротонро дар комментария нависед. ҳама ин чизое ки ман гуфтаам бепулае. ҳозир пешкаш шумо мегардонед, пеш аз видеоро тамошо кардан ҳатман лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. хабар аз санаи 09/01/2025 буромагӣ дар Амидховар. шуруъ аз 25 январи соли равон ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр дар масири Душанбе Кӯлоб Душанбе хатсайри нави ҳавоӣ фаъол менамояд. дар ин хусус Амидховар ба истинод ба ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр иттилоъ медиҳад, яъне ки аз 15 сар шуд. дар масъалаи парвозҳо чӣ хел мешавад, нархи билет чанд аст, ҳамаша ман ӯз мегумтон. бо пешакӣ мегӯм ки агар лайк намонда бошед, лайк кунед ки ин хабара мардуми тоҷик бифаҳманд. парвозҳо аз Душанбе ба Кӯлоб ба ҳавопаймои Ан-28 ҳафтаи 3 маротиба сешанбе, панҷшанбе ва якшанбе доир шуда, вақти парвоз аз Душанбе соати 9 ва аз Кӯлоб соати 10 муқаррар гардидааст. давомнокии парвоз дар масири Душанбе Кӯлоб Душанбе, яъне ки шумо мегӯед ки аз Душанбе парвоз кунад чанд дақиқада ба Кӯлоба мерасад. ҳозир ман мегумтон давомнокии парвоз дар масири Душанбе Кӯлоб Душанбе 30 дақиқа рафту бозгашт 1 соатро ташкил медиҳад, яъне ки шумо дар 1 соат мерен Кӯлоб миен. беҳтарина ба чӣ хотир беҳтарина? ман ҳозир фикрома пешниҳод мекунам. ба он хотире ки баъзе касалиҳо ҳастай дар деҳотҳо дар мошин тоқат карда наметавонанд. ба ин хотире ки ба ҳавопаймо ки меоянд чикор мекунанд? ба сабукӣ дарав ба шаҳри Душанбе мерасанд. акнун мегардем ба нархи чипта. акнун дар бораи чипта аз ҳама чизе ки шумо гуфтид гапо ки мароқ мекунем ки мефаҳмем оё ин чиптаи чанд қа бошад ки ман дар ним соат мақсад Кӯлоб мерам, дар ним соат мегардам, яъне ки дар 1 соат Кӯлоб мерам миём. нархаш чанд қае? ба гуфт шумо ҳозир комментарияда шумо навистан бигирен, ӯз ман мехонам, ҳам навистан бигирен, ҳам мехонам. нархи чипта барои як тараф, яъне ки фақат дар Душанбе мешинӣ ба Кӯлоб мерай, 300 сомонӣ барои ҳарду тараф бошад 600 сомониро ташкил медиҳад. акнун шумо меравед аз аэропорт 300 сомон да билет мехарен, дар самолёт мешинен, Тоҷикистонро тамошо карда ба шаҳри Кӯлоб мерен. бояд гуфт ки соли 2024 ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр дар масири Душанбе Хоруғ Душанбе парвозҳоро фаъол намуд, яъне ки пеш аз парвозҳои шаҳри Кӯлоб якум дар масири Душанбе Хоруғ ташкил кардагӣ буданд ки ин дар ҳақиқат зур буд. ба чӣ хотир зур буд? ба хотире ки раи Хоруғ дар ҳақиқат дароз аст, мардум тоқат кардан наметавонад ва ин як чизи беҳтарин, иқдоми беҳтарин. мо бо интизорем ки аз Душанбе ба ноҳияи Фархор парвоз кунем, яъне ки мо худмонзодгоҳи ноҳияи Фархорем. иншоалло рӯшан мешавад ва ҳаматон дар раҳмат мегӯм. ягон чизи нофаҳмо бошад, инстаграми ма болои экран мебурояд, подписатсия кунед ва саволотонро бинависед. ҳамаи саволотонро дар дайрект ҷавоб медиҳам. меҳмони канали мо бошед, подписатсия ва лайкро фаромӯш накунед. худованд нигаҳбонтон.